форуми байналмилалии зан ва об дар доираи конференсияи сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар кохи наврӯзи шаҳри душанбе баргузор гардид. Форум бо иқдоми кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва созмони милали муттаҳид занҳо дар Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо бонки умумии ҷаҳонӣ роҳандозӣ шуд. Дар форуми байналмилалии зан ва об коршиносон аз ҷумҳурӣ ва аз хориҷи кишвар иштироку суханронӣ намуданд. Сухани ифтитоҳиро муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ оғоз намуд. Гуфта шуд ки ҳадафи форуми байналмилалии зан ва об дастгирии татбиқи ҳадафҳо ва вазифаҳои 10 солаи амал оид ба об баррасии пешрафти конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид бо таваҷҷӯҳи хоса ба татбиқи рӯзномаи об ва муайян кардани монеаю имконияти вобаста ба иҷрои ӯҳдадориҳои дар рӯзномаи об муайян шуда мебошад. Форум платформа барои занони фаъол ва коршиносони соҳаи об, коршиносони ҳуқуқи гендерӣ ва об, ҷомеаи коршиносон, ҳукуматҳо ва созмонҳои байналмилалии рушд барои арзёбии пешрафт дар иҷрои ӯҳдадориҳо ва тавсияҳо ва форуми оби занон хоҳад буд. Дар он таҷрибаҳо ва роҳҳои ҳалли инноватсионӣ таҳти роҳбарии занонро муаррифӣ ва муҳокима мекунанд, то ин ки татбиқи ҳадафҳои марбут ба оби дар сатҳи байналмилалӣ мувофиқ шуда дар сатҳи минтақавӣ ва миллӣ муаррифӣ гарданд. Қайд карда шуд ки форуми байналмилалӣ як қадами муҳим дар роҳи расидан ба ҳадафи шашуми рушди устувор ва ҳадафҳои 10 солаи амал об барои рушди устувор гардид. Илова бар ин дар форум таҳия ва татбиқи механизмҳои шарикии инноватсионӣ байнисоҳавӣ ва ҷамъиятӣ барои қабули равиши ҳамгироишудаи системавӣ ки ҷанбаҳои гендериро дар идоракунии захираҳои об бо иштироки занон ба инобат мегирад баррасӣ шуд. Форуми байналмилалии зан ва об саъй мекунад ки кӯшишҳои тамоми ҷонибҳои манфиатдорро барои дарёфти роҳҳои ҳалли мушкилоти марбут ба дастрасӣ ба захираҳои об пурзур намудани корҳо оид ба рушди устувори бахши об бо назардошти хусусиятҳои гендерӣ ва афзоиши иштироки занон дар муколама, шарикӣ ва равандҳои байнисоҳавӣ вобаста ба захираҳои об мусоидат менамояд. Ҳамчунин дар доираи форум мушкилоти мавҷудаи дастрасӣ ба захираҳои об ва баробарии гендериро маҳкум намуда, роҳҳои ҳалли ин мушкилотро бо дар назардошти таҷрибаи ҷаҳонӣ ҷустуҷӯ намуда тавсияҳо оид ба таҳкими нақши занон дар соҳаи об ва роҳандозии шарикии нав байни ҷонибҳои манфиатдор матраҳ гардид. Ёдовар мешавем ки дар форум намояндагон аз 27 давлати дунё, ташкилоту созмонҳои ҷамъиятии байналмилалӣ, коршиносон дар соҳаҳои гуногун, сиёсатмадорон, олимон, роҳбарони мақомоти давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ, фаъолзанон ва кормандони васоити ахбори омма ширкат варзиданд.